آیا میدانید؟ آیا میدانید؟ паррандаи аз ҳама хурдтарини дунё колибра аст, ки 2 грамм вазн дорад. хазандаҳо дар як сол 4-5 маротиба пӯсти худро иваз мекунанд. андозаи бадани баъзе содатаринҳо бронтозаврҳо то 3 метр ва вазнашон то 50 тонна мешавад. дар калифорния обсабзе мавҷуд аст, ки дар як шабонарӯз то 50 сантиметр қад мекашад. фарошчурукҳо, достакҳо ва баъзе паррандагони дигар дар вақти парвоз хомӯшакҳо ва дигар ҳашаротҳои майдаро дошта мехӯранд. паррандаҳое мавҷуданд, ки фотимачумчуқ, майна ва ғайра. хӯрок дар меъдаи онҳо дар 8-10 дақиқа ҳазм мешавад. калонтарин боғи ботаникӣ дар лондон аст, ки 110 гектар заминро ишғол кардааст. тарзи нафасгирии паррандаҳо аҷиб аст. онҳо 1 маротиба нафас мегиранд ва 2 маротиба нафас мебароранд. дили кабутарҳо дар ҳолати оромӣ 165 маротиба ва дар вақти парвоз 550 маротиба кашиш мехӯранд. آیا میدانید؟ آیا میدانید؟